пайвастаи ҳукумати мамлакат ва андохтани таҷрибаи ғанӣ нишондиҳандаҳои истеҳсолии соҳаи кишоварзӣ дар солҳои истиқлолияти давлатӣ бо тадриҷ афзоиш ёфт. Бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ, фароҳам будани фазои мусоид ва фаъолияти пурмаҳсули кишоварзони ҷумҳурӣ, рушди устувори соҳа идома ёфта, бо афзоиши самаранокии истеҳсолоти кишоварзӣ дар соли 2019 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ ба 27 миллиарду 750 миллион сомонӣ баробар гардидааст. дар шашмоҳаи якуми соли 2020 бошад, ин рақам ба 9 миллиарду 393,8 миллион сомонӣ баробар шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8.2% зиёд аст. омори муқоисавӣ нишон медиҳад, ки маҳз истиқлолият ва ба соҳиби аслӣ додани замин шароит фароҳам овард, ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёбад. замин ба мардум, ба деҳқон, ба замин истифодабарандаи аслӣ дода шуд. натиҷаи кори мо имрӯз нишон медиҳад, ки чӣ гуна замин истифодабаранда, чӣ гуна деҳқон, чӣ гуна мардуми Тоҷикистон муносибати худро дар муқобили истифода бурдани замин тағйир доданд. онҳо диданд, ки шахсан нафарое, ки имрӯз зиндагиашон маҳз аз пушти истеҳсолоти кишоварзӣ пеш бурда истоданд, онҳо фаҳмиданд, ки бояд маҳсулоте истеҳсол кунанд, ки ҳам дар бозори дохилӣ ва ҳам дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир бошад. дар солҳои аввали истиқлоли давлатӣ ба таври зарурӣ истеҳсол нагардидани маҳсулоти кишоварзӣ аз олимону кишоварзон масъулияти бештарро тақозо мекард. истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 1991 дар ҷумҳурии Тоҷикистон: ғалладонагӣ 291,955 тонна, картошка 105,983 тонна, сабзавот 322,499 тонна, полезӣ 55,123 тонна, мева 69,764 тонна, ангур 92,607 тоннаро ташкил намудааст. истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 2019 дар ҷумҳурии Тоҷикистон: ғалладонагӣ 1,415,000 тонна, пахта 406,5 тонна, картошка 994,4 тонна, сабзавот 2,182,5 тонна, полизӣ 701,2 тонна, мева 473,7 тонна, ангур 247,1 тоннаро ташкил намудааст. ҳосили умумии зироатҳои кишоварзӣ дар ҷумҳурӣ сол ба сол зиёд гашта истодааст. агар назар кунем ба натиҷаҳои соли 1991 ва 2018-19 бинем, ки агар ғаллагиҳо ба ҳосили 13 центнер ташкил бошад, агар ба 29-30 центнер расидааст, ки ин натиҷаи мувофиқати назаррас мебошад. дар шароити гузариш ба тарзи нави муносибатҳои иқтисодӣ, ташкили шаклҳои нави хоҷагидорӣ, инчунин ба кишоварзон додани ҳуқуқи интихоби мустақилонаи кишт ба парвариши зироатҳои гуногун сабаб гардидааст. дар натиҷаи корҳои селексионӣ тавонистанд ҳосилнокиро ба як миқдори муайян боло баранд. боло бурдани ҳосилнокӣ бевосита барои таъмини амнияти озуқавории кишвар сабабгор мебошад. мо метавонем дар оянда ҳамкорӣ бо олимон навъҳои беҳтарин, ки аз ҷиҳати маҳсулнокӣ, устуворӣ ба касалию ҳашаротҳо мутобиқ ҳастанд, офарем ва барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ саҳмгузор бошем. таҷриба нишон медиҳад, ки имкониятҳои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ба ҷорӣ намудани навъҳои серҳосил ва беҳтар кардани агротехникаи онҳо вобаста мебошад. аз ин рӯ давоми солҳои истиқлоли давлатӣ дар натиҷаи ҳамкории олимон бо кишоварзон навъҳои наву серҳосили зироатҳо ихтироъ шуданд, ки иқтидори истеҳсолиро афзун намуданд. истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати 1 августи соли 2020: ғалладонагӣ 947,653 тонна, картошка 280,939 тонна,
сабзавот 1,253,805 тонна, полизи 410,030 тонна, мева 204,000 тонна, ангур 22,300 тонна. дар натиҷаи татбиқи навъҳои нав технологияи муосири парвариши зироатҳои кишоварзӣ ҳосили зироатҳои кишоварзӣ зиёд гаштанд ва дар умум истеҳсоли ғаллагиҳо ғалладонагиҳо ва ҳама зироатҳои дигар зиёд гашта истодаанд ки ин барои расидан ба як ҳадафҳои асосии амнияти озодхории кишвар мусоидат намояд. мо ҳоло имконият дорем ки дар натиҷаи боз ҳам алоқаи зичи олимон бо кишоварзон сол ба сол зиёд шавад ва дар натиҷа мо метавонем ки 1,8 миллион тонна дар умум аз кишти асосӣ ва кишти ғаллагиҳо ва ғалладонагӣ ба даст оварем. заминҳои ҳосилхез ва доманакӯҳҳои фароғ барои бунёди боғу тогзор мувофиқ буда ин гуна заминҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёданд. истифодаи таҷриба ва муҳайё намудани шароит имкон дод ки заминҳои солҳо боз бекор хобида ва нишебу хамгаштҳо аз дасти боғпарварон ба гулистон табдил ёбад. чӣ қадар заминҳо боз ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуданд, чӣ қадар мардум ҳосили хуб гирифта истоданд, зиндагии худро аз ин пеш бурда истоданд ва маҳсулоти имрӯзае ки кишоварзони мо истеҳсол мекунанд дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир аст. дар натиҷаи татбиқи барномаҳои қабулгардида ангур ва дигар меваҳои хушлаззат фаровон гардида таъминоти бозори дохилӣ бо меваҳои худӣ боз ҳам беҳтар гардид. майдони боғу тогзор дар солҳои 1991-2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати 1 январи соли 2020 199,000 гектар, афзоиш нисбат ба соли 1991 109,700 гектар. барои рушди соҳаи комплекси агросанъатии ҷумҳурии тоҷикистон, барои истеҳсоли маҳсулоти босифат, барои таъмин намудани бозори амнияти озуқавории ҷумҳурии тоҷикистон ва зиёд намудани ҳаҷми содиротии маҳсулоти кишоварзӣ бисёр тадбирҳои муҳим андешида шуданд. дар ин давра якчанд барномаи давлатӣ барои рушди соҳаи комплекси агросаноатӣ таҳия ва қарор қабул карда шуданд. аз ҷумла барномаи рушди соҳаи пахтакорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2010-2014, барномаи мубориза бар зидди зараррасону касалиҳои боғу тогзор дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2011-2015 ва барномаи соҳаи рушди боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 қабул гардида мавриди истифода қарор дода шуданд ки ин як такони ҷиддие барои зиёд намудани истеҳсоли меваву сабзавот, ангур ва таъмини пурраи бозорҳои истеъмолии халқ ва зиёд намудани ҳаҷми содиротии он берун аз кишвар бисёр мусоидат намуд. чорводори қисми таркибии соҳаи кишоварзӣ буда аҳолиро бо гӯштуши, равған ва саноатро бо ашёи хом, пӯсту пашм ва дигар маводи зарурӣ таъмин менамояд. аз ин рӯ дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. дар ин давра саршумори чорвои калон ки асоси таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом мебошад зиёд ва маҳсулнокӣ баланд бардошта шуд. саршумори чорвои калони шохдор дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020, соли 1991 1,390,718 сар, соли 2005 1,371,882 сар, соли 2010 1,896,894 сар, соли 2015 2,209,171 сар, соли 2019 2,358,301 сар ва дар 6 моҳи соли 2020 2,375,435 сарро ташкил медиҳад. як қатор барномаҳо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда шуд ки дар беҳтар кардани
саршумори чорво хузурат намудани чорвои калон ва чормои майда ва баровардани типи судҳо олимон кӯшиш ба харҷ доданд. аз ҷумла соли 2001 типи чорвои сиёҳалои тоҷикӣ қабул карда шуд аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон. соли 2003 зоти бузи серпашми тоҷикӣ қабул карда шуд. соли 2002 аспи зоти тоҷикӣ қабул карда шуд аз тарафи вазорати кишоварзии тоҷикистон. аз ҷумла соли 2000 аввалҳои соли 2020 мо пешниҳод кардем типи зарафшонӣ, экотипи зарафшонии қутусҳои помира мо пешниҳод кардем ки аз тарафи вазорати кишоварзии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ ёфт. бо зиёд гардидани фермаҳои чорводорӣ ва қабули барномаҳо дар ин самт имкони бештар истеҳсол шудани ширро фароҳам овард. истеҳсоли шир дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020. соли 1991 587200 тонна, соли 2005 533030 тонна, соли 2010 660763 тонна, соли 2015 888960 тонна, соли 2019 1,563 тонна ва дар 6 моҳи соли 2020 366417 тоннаро ташкил намудааст. маҳсулоти шириам ҳоло ба 110 килограмм дар як сол ба ҳар сари як аҳолӣ мерасад. гуфтан мумкин аст ки дар маҳсулоти ширӣ мо умуман аҳолии худро таъмин карда метавонем. чорводорӣ аз ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти умумии кишоварзӣ дар мамлакат баъди растани парварӣ дар ҷойи дуюм қарор дорад. дар ноҳияҳои кӯсори ҷумҳурӣ бошад, чорводорӣ манбаи асосии даромади хоҷагиҳо маҳсуб меёбад. чарогоҳҳо асоси таъминоти чорво бо хӯрока буда, аз ин ҳисоб чорвои майда ҳам дар қиёс ба солҳои қаблӣ зиёд гардидааст. саршумори гӯсфанду буз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020. соли 1991 3,354,928 сар, соли 2005 3,33,625 сар, соли 2010 4,394,192 сар, соли 2015 5,279,297 сар, соли 2019 5,671,844 сар ва дар 6 моҳи соли 2020 5,892,059 сарро ташкил додааст. ҳангоми воридоти чорвои зотӣ аз ҳисоби напардохтани боҷи гумрукӣ ба андози иловашуда ки бо ташаббуси ҳукумати мамлакат роҳандозӣ гардид, саршумор бештар, зоти чорво беҳтар ва маҳсулокӣ баланд бардошта шуд. истеҳсоли гӯшт бо вазни зинда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020. соли 1991 150,700 тонна, соли 2005 107,442 тонна, соли 2010 143,213 тонна, соли 2015 217,701 тонна, соли 2019 272,529 тонна ва дар 6 моҳи соли 2020 80,676,5 тоннаро ташкил додааст. агар истеҳсоли маҳсулоти гӯшт бигирем аз 9 то 12 килограмм ба вазни зинда ба сар як аҳолӣ мерасед, ҳозир то 30 килограмм ба вазни зинда ташкил карда шуда истодааст. дар ҷумҳурии тоҷикистон қутузпарварӣ яке аз соҳаҳои ояндадор ба ҳисоб рафта, шароити табиӣ ва чарогоҳҳои баландкӯҳ барои рушди минбаъдаи он мусоидат менамояд.
истиқлолияти комил ва қабулу татбиқи барномаҳо дар ин самт шароит фароҳам овард ки саршумори қутус сол аз сол бештар карда шавад. зеро қутус тамоми сол сардии қаҳратунро дар зери осмони кушод гузаронида обу тоб меёбад ва ба хусусиятҳои тобоварӣ ба шароити душвору мураккаби кӯҳистон аз ҳамҷинсони худ афзалият дорад. саршумори қутус дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020 соли 1991 15076 сар, соли 2005 14550 сар, соли 2010 21542 сар, соли 2015 26179 сар, соли 2019 27186 сар ва дар 6 моҳи соли 2020 29655 сарро ташкил додааст. соҳаи чорвадорӣ мо бисёр рушд ёфтам. аз соҳаи қутузпарварӣ бисёр рушд ёфтам. дар мисол дигар ноҳиёда ҳамин кор аллакай ягона чорвои аст ки ҳам ба хунукӣ тобовар аст, ҳам ба дарандаҳо тобовар аст, ҳам барои вай ягон намуди хӯроки иловагӣ зарурат надорад. бо назардошти муҳим будани соҳаи паррандапарварӣ ва рушди ҳамаҷонибаи он ки бахши асосии таъминкунандаи аҳолӣ бо маводи озуқаи серғизоӣ сафедадор аст, бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи рушди соҳаи паррандапарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2007-2015 қабул гардид. кам гардидани пардохтҳои андозию гумрукӣ ва дигар имкониятҳо дар ин самт шароит фароҳам оварданд ки шумораи субъектҳои хоҷагидор дар кишвар афзоиш ва саршумори паррандаву истеҳсоли тухму гӯшт бештар гардад. саршумори парранда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020 соли 1991 6 миллиону 586398 сар, соли 2005 2 миллиону 451153 сар, соли 2010 4 миллиону 402688 сар, соли 2015 5 миллиону 142979 сар, соли 2019 9 миллиону 45839 сар ва дар 6 моҳи соли 2020 8 миллиону 700279 сарро ташкил додааст. истеҳсоли тухм дар солҳои 1991-2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон соли 1991 454 миллиону 300 ҳазор дона, соли 2005 98 миллиону 670 ҳазор дона, соли 2010 231 миллиону 824 ҳазор дона, соли 2015 357 миллиону 241 ҳазор дона, соли 2019 725 миллиону 695 ҳазору 400 дона ва дар 7 моҳи соли 2020 515 миллиону 642 ҳазору 600 дона. имрӯз мардуми мо аллакай барои истеъмоли маҳсулоти ватанӣ аз тамоми бозорҳо ва мағозаҳои ҷумҳурии тоҷикистон метавонанд ки тухм ва гӯшти паррандаро дастрас намоянд. ӯ маҳсулоте ки аз хориҷи кишвар ворид мегаштанд ки ғайристандартию сифати паст артарафа ки раҳои вақтҳои тӯлонӣ меомаданд ки имрӯз ба саломатии мардуми мо зиён меовард, аллакай имрӯз мардуми мо метавонанд ки аз тамоми мағозаҳо ва бозорҳои ҷумҳурӣ метавонанд ки гӯшти парранда ва тухми парранда аз ҷиҳати экологӣ сифатро дарёфт кунанд. бе ягон монеа имрӯз паррандапарварро метавонанд ки аз хориҷи кишвар техника технология ворид кунанд. занбури асалпарварӣ дар шароити тоҷикистон яке аз бахшҳои сердаромади соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад. 93% кӯсор будани кишвар барои рушди ин соҳа имконияти хуб фароҳам меорад. ин омилро фароҳам будани захираҳои фарохи табиат, чашмаву рудҳои кӯҳӣ, миқдори зиёди дарахтон, растаниҳои гардиҳанда ва шаҳрҷӯдокунандаи ҷумҳурӣ тақвияти бештар медиҳад. таи солҳои охир бо назардошти имконияти беохири табиат дар самти тақвият бахшидани ин соҳаи камхарҷу сердаромад як зумра барномаҳои давлатӣ қабул ва амалӣ гардида ба рушди минбаъдаи занбури асалпарварӣ мусоидат намуданд.
шумораи оилаҳои занбури асал дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020. соли 1991 61570 оила, соли 2005 64829 оила, соли 2010 180657 оила, соли 2019 230405 оила ва дар 6 моҳи соли 2020 231642 оила. бо қабули барномаҳои соҳавӣ зотҳои нав дар истеҳсоло ҷорӣ карда шуда маҳсулнокӣ баланд ва ҳаҷми истеҳсол афзоиш ёфт. истеҳсоли асал дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020, соли 1991 593 тонна, соли 2005 1520 тонна, соли 2010 2972 тонна, соли 2015 3852,8 тонна, соли 2019 4214,6 тонна ва дар 6 моҳи соли 2020 616,3 тоннаро ташкил намудааст. дар як муддати ниҳоят кӯтоҳ ҳам миқдори оилаҳои занбури асал ва истеҳсоли асал дар ҷумҳурӣ афзоиш ёфт ва инак имрӯз мо бо боварии тон гуфта метавонем ки асали тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоем. агар то қабули барномаҳои соҳавӣ ва муқаррар нагардидани имтиёзҳо афзоиши хароҷоти истеҳсолӣ ва коҳиши талаботи истеъмолкунандагон аз омилҳои аслӣ кам истеҳсол шудани моҳӣ гардида бошад, акнун дастгириҳои давлатӣ ва додани сабукиҳои андозию гумрукӣ шароит фароҳам овардааст, ки хароҷот кам, истеҳсол зиёд ва нарх ба ҳамагон дастрас карда шавад. ин дар ҳолест, ки Тоҷикистон дорои имкониятҳои зиёди парвариши моҳиро дорад. истеҳсоли моҳӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 1991-2020, соли 1991 3350 тонна, соли 2005 283,5 тонна, соли 2010 677,5 тонна, соли 2015 2023,3 тонна, соли 2019 2749,3 тонна ва дар 6 моҳи соли 2020 бошад 832,2 тоннаро ташкил намудааст. дар самти моҳи парварӣ ҳам бошад, кӯлҳо бисёр шуданд, обаморҳое ки барои парвариши моҳӣ ташкил карда шудаастанд. хоҷагиҳои инфиродӣ пайдо шудааст, ки таваҷҷӯҳ ба самти моҳи парварӣ доранд ва истеҳсоли маҳсулоти моҳирам зиёд карда истоданд. солҳои аввал то 200 тонна буд, ҳозир қариб зиёда аз 600 тонна истеҳсоли маҳсулоти моҳӣ ба назар мерасад. омили асосии баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дастрасии хоҷагидорон бо техника ва мошинолоти муосир аст. бо назардошти ин соласол сатҳи таъминот бо техникаи кишоварзӣ беҳтар мегардад. яке аз дастовардҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи механиконии кишоварзӣ ин аз моҳи марти соли 2013 андоз ва боҷи гумрукӣ озод намудани воридоти техникаи кишоварзӣ, ки ин ҳам яке аз дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ мебошад ва соҳибкорон ва ширкатҳои воридкунанда аз ин истифода бурда воридоти техникаи кишоварзӣ зиёд гардид сол ба сол. аз таҳлили нишондиҳандаҳои истеҳсолии соҳаи кишоварзии ҷумҳурӣ бармеояд, ки ҳамасола бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нишондиҳандаҳои истеҳсолии соҳа бо тадриҷ афзоиш меёбад. татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ ва дар ин замина дастрасӣ ба ғизои солим дар шароити имрӯза муҳим мебошад. роҳандозӣ гардидани чораҳои дахлдор дар ин самт рушди босамари ҳадафи мазкурро таъмин намудааст. амалисозии дигар тадбирҳои зарурӣ дар ин ҷода имкони ҳарчи бештар содирот намудани маҳсулоти кишоварзиро бештар мекунад.